Салом бародарони азиз, салом бародарони азиз. Мо дар меҳмонии Файзи Раштӣ аз канали YouTube. Ина бародаро, касе дар TikTok бидроя каналша подписатсия кунед. Мо дар ноҳияи Рашт, яъне ғарм даем. Дар қишлоқи Шил. Қишлоқа ё маҳалла? Қишлоқи Шил. Ноҳияи Рашт. Ҷамоати Нусратуллои Махсум. Бош саломат азиз. Ин бародаре ки шумо дидесин ҳамин наворо албатта дастгирӣ кунед. Касоне ки дар ноҳияи тобеи марказ дар наздикии Ёвон ҳаст, марҳамат дар ин балинса биёед. Ин бародар Ёвон не раст. Не, Ёвон. Ҳамин гудаке ки шумо дида истодин дар ҳамин балинсаи Ёвон ай бародарони азиз. Ина номерои телефони модараш, метавонед ки занг занед. Салом бародарони азиз. Ина ҷирғоти очагир академи ки ёд карда боша дар канали дар YouTube, дар канали Файзи Раштӣ. Ин бародар дороед тамошо кунед ба пуррагӣ. Тайёр намудани ҷирғотҳоро. Ҷирғоти дамашне.